Муҳтарам намояндагони васоити ахбори омма, ҳозирини гиромӣ, нахуст ҳамаи шуморо ба нишасти матбуотии Вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии Ҷумҳурии Тоҷикистон, ки тибқи нақшаи тасдиқнамудаи роҳбари дастгоҳи иҷроияи Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба ташкил ва гузаронидани нишастҳои матбуотӣ дар вазорату идораҳо, ташкилоту муассисаҳо, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ, Вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон, вилоятҳо, шаҳри Душанбе ва ноҳияҳои тобеи ҷумҳур аз 12 декабри соли 2025 таҳти рақами 26/10 465 вобаста ба ҷамъбасти соли 2025 мутобиқи амри Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон аз 4 марти соли 2025 таҳти рақами 1677 баргузор мегардад, хайрамақдам мегӯям. Бахши саволу ҷавобҳо, агар ягон савол бошад. Имрӯз тамоми роҳбарияти, хеле ки ман қайд кардам, Вазорати тандурустӣ дар ин ҷаласа иштирок доранд. Аз он ҷумла дар ҷаласаи имрӯзаи мо иштирок доранд Давлатзода Зулфия, сардори Раёсати ҳифзи иҷтимоии дастгоҳи иҷроияи Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон. Марҳамат, агар савол дошта бошед. Ман аз номи роҳбарияти Вазорати тандурустӣ барои ташриф муаллимаи муҳтарамро дар ин нишасти матбуотӣ хушомадед мегӯям. Тавре медонем, аз тирамоҳи соли гузашта дар мамлакат бемории зуком, ки хело ба омилҳои хело душвор чарх мезанад, то ба имрӯз мегуфтед, ки вазорат дар ин самт ягон тадбир ё ки таҳқиқот гузарондааст? Дар бораи бемориҳои шадиди роҳҳои нафас, яъне бемориҳои зуком, дар ҳақиқат таҳлилҳои Вазорати тандурустӣ нишон дод, ки дар соли, агарчанде ки мо муқоисавӣ нисбат ба соли 2026 дар давоми сол агар накарда бошем, яъне тибқи маълумотҳое, ки имрӯз аз муассисаҳои тандурустӣ ва вазорат ворид мегардад, яъне мо муайян кардем, ки дар соли 2025 теъдоди бемориҳои роҳҳои нафас, аз он ҷумла че ки мо қайд кардем, бемориҳои грипп, риновирусная инфекция ба қайд гирифта шуд. Дар бисёр ҳолатҳо дар муассисаҳои тандурустӣ беморӣ, яъне пневмония, оризаи бемориҳои шадиди роҳҳои нафас, аз он ҷо бемориҳои вирусӣ ба қайд гирифта шуд. Мо таҳлил гузаронем, пажӯҳишгоҳи мо профилактикӣ як таҳлил дар Вазорати тандурустӣ дар бемороне, ки дар беморхонаҳои шаҳри Душанбе ва баъди шаҳр, ноҳияҳои тобеи ҷумҳур бистарӣ буданд, таҳлил гузарондем. Таҳлили мо нишон дод, ки фоизи муайяни ин вирусҳо вируси гонконгӣ аст. Вируси гонконгӣ як намуди вирусе аст, ки хусусияти тез паҳншавӣ дорад. Ориза медиҳад ки дар бораи ковид буд, нафарое ки масунияти бадани паст доранд. Мо муқоиса кардем, ки паҳншавии бемории шадиди роҳҳои нафас, аз он ҷумла бемориҳои вирусӣ, дар байни кӯдакон ва дар байни калонсолон низ таҳлил гузарондем. Тадқиқотҳои мо нишон дод, ки дар байни кӯдакон мо дар соли ҷорӣ 98347 бемории шадиди роҳҳои нафас дар байни кӯдакон, муқоиса нисбат ба соли 2024, 41 155 беморӣ камтар дар соли 2025. Оризаи бемориҳои шадиди роҳҳои нафас ин пневмония аст, ки бештар ин нишондод барои бистарӣ аст. Пневмония 9639 пневмония, ки нисбат ба соли пешин 5895 адад коҳиш ёфтааст. Миқдори беморон дар байни калонсолон бошад, зиёда аз 95 ҳазор беморон гирифтори бемории шадиди роҳҳои нафас гаштанд, муқоиса ба соли пешин 1200 адад зиёдтар. Бемориҳои шадид меъда, рӯда агар гап занем, яке аз сабабҳои ҳамин мешавад, бемориҳои вирусӣ мешавад, 76 ҳазор, 76 ҳазор, ки нисбат ба соли пешин инам 1311 адад зиёдтар аст. Таҳлилои мо бо мутахассисони соҳаи тандурустӣ нишон дод, ки сабаби асосӣ барои чи дар байни кӯдакон бемориҳои сироятӣ ва ориза агар нисбат ба соли 2024 камтар бошад, дар байни калонсолон боз ҳамин аст, вобастагӣ дорад аз бемориҳои ҳамрадифӣ. Бемориҳои ҳамрадифӣ чи аст? Бемориҳои диабети қанд, бемориҳои фарбеҳӣ ё бемориҳои саратонӣ ё ки дигар бемориҳое, ки масунияти бадана паст мекунанд, гирифтори бемориҳои, яъне оризаҳои бемории сироятии роҳи нафас мегарданд. Лекин таҳлилҳои дигаре мо нишон дод, ки Оризаи он бемории пневмония нисбат ба соли 2024 камтар аст. Дар соли 2025 2431 адад пневмония, ки нисбат ба соли 2024 81 адад кам аст. Яъне ҷавоби мухтасара бар гап занем, яъне вирусе, ки дар соли 2025 дар Ҷумҳурии Тоҷикистон, яъне гардиш дошт ё ба забони дигар циркулятсия дошт, ҳамин вируси гонконгӣ буд, ки ҳам хеле хусусият дошт. Масъалаи дигар оиди беморӣ чӣ буд? Нипа. Дар ҳақиқат, бемории нипа имрӯз дар Ҷумҳурии Тоҷикистон панҷ адад ташхис шудааст. Ман гуфтаҳои академик эпидемиолог аз Федератсияи Россия Гинсбургро гуфтанӣ ҳастам, ки ин беморӣ бемории зоонозӣ аст, яъне аз ҳайвон ба одам мегузарад. Ҳаминро гуфтанӣ ҳастем, агар мо дар бораи хатари пайдоиши бемориҳои дар нипа дар Ҷумҳурии Тоҷикистон гап занем, имрӯз, яъне манбаи сироят ва паҳншавии ин беморӣ дар Ҷумҳурии Тоҷикистон нест. Ин якум омил. Дуюм омил ҳамин аст, ки он, яъне манбаъҳое ки, яъне оварда гирифторӣ ба ин гирифтории беморӣ мерасонад, яке аз онҳо ҳамон мо кӯшапаракҳо мегӯем, кӯшапаракҳои тропикие, ки имрӯз дар Ҷумҳурии Тоҷикистон нест, ва мевагиҳои тропикӣ. Яке аз роҳҳое мешавад, ки мо вақте ки меваҳои тропикӣ ҳастанд, истифода набарем. Агар дар ҳам лоби оби даҳони ҳамон парранда дар ҳамон бошад, агар дар вақти риоя накардани қоидаҳои беҳдоштӣ, метавонад, ки ба одам гузарад. Имрӯз ин як аст. Дуюм, яъне ба қайдгирии ин беморӣ дар давлатҳои ҳамсояи мо, дар давлати Ӯзбекистон, Қазоқистон, Туркманистон, аз он ҷумла дар Россия ба қайд гирифта нест. Имконияти, яъне сар задани ин беморӣ хатараш баланд нест, не, имконият аст. Барои чи имконият аст? Ки вақте ки роҳҳои ҳавоии мо бо Ҷумҳурии Ҳиндустон озод аст, инам аст, ки як имконияте, ки ворид шидани ин вирус дар Тоҷикистон ба дигар давлатҳои ҳамсоя. Айни замон, тибқи таҳлилҳои мутахассисони соҳа, хатари сарзадани беморӣ дар Ҷумҳурии Тоҷикистон аз ин нигоҳҳо нест. Ма ҳамина қайд кардани ҳастем, ки имрӯз дар Донишгоҳи давлатии тиббӣ, хато накунам, қариб 1500, 2000 донишҷӯёни давлати Ҳиндустон, ки аз ино, хато накунем, 12 нафар ё 20 нафар имрӯз дар таҳсил дар давлати Ҳиндустон аст. Барои пешгирӣ кардани ин беморӣ дар фурудгоҳи шаҳри Душанбе мо дар ҳаминҷо дистанционный термосканер мондагӣ, мутахассисони соҳаи тандурустӣ дар ҳаминҷо ҳар як нафаре, ки мегзарад, назорат мекунанд. Нишонаи бемории ҳамин бемории вируси нав ин ҳароратбаландӣ аст, яъне қайдкунӣ аст, беҳолӣ аст, бемадорӣ аст. Дар ин ҳолат мо метавонем, ки онҳоро изолятсия кардан, муоина кунем ва оиди, яъне тайёрӣ дидан дар ҳолати сар задани ин беморӣ дар Ҷумҳурии Тоҷикистон, аллакай мо гуфтушунид бо давлати мо як шартнома ба имзо расидагӣ аст байни Вазорати тандурустӣ ва Роспотребнадзори Федератсияи Россия барои дастрас кардани тестҳое, ки имрӯз дастгоҳ дар Ҷумҳурии Тоҷикистон 22 лабораторияи вирусологӣ ҳастанд. Тестҳоро мо ворид мекунем барои омодагӣ, барои саривақт ташхис кардани ин беморӣ. Имрӯз мо омода ҳастем. Айни замон дар ҳамон фурудгоҳҳо оиди назорат кардани ҳамин намуди бемориҳое, ки ворид шуда ба Ҷумҳурии Тоҷикистон, аллакай мо динам рафтам, намояндагони назорати давлатии санитарӣ дар фурудгоҳ гардиш доштанд. Оиди фаъолият кардани ҳамон термосканерҳое, ки дар фурудгоҳҳо пайваст кардагиам, фаъолияти онҳо ошно шуданд. Масъалаи дигар, масъалаи бемории қанд. Ман як чиз қайд кардани ҳастам, ки хай, мумкин ки ман ҳаракат мекунам, ки ба таври сода ба шумо фаҳмонам. Бемории диабети қанд аллакай дар дунё ба хотире ки зиёд шудани бемории қанд, ина беморӣ ҳисоб намекунанд. Ин беморӣ як, мегӯям, ки пандемия дар соли, дар асри 21, пандемия асри 21. Ин ҳамчун беморӣ, яъне иваз кардани качество жизни мегӯем, ку сифати зиндагиро. Ина мисол, ман як мисоли оддӣ меорам, ки агар як нафаре имрӯз агар хӯроки серғизо истифода барад, мисол, дигар хӯрокҳое, ки барои саломатии инсон зарар дорад, паҳрезӣ, вақте ки дар гирифтор шудани бемории диабети қанд, вай бояд дасткашӣ кунад аз ҳамон маводҳои хӯрокае, ки зарар меорад, ё маводҳои доруворӣ. Баъзе маводҳои доруворӣ аст, ки аз нигоҳи тиб бо ҳамун терминология, ки мо истифода мебарем, антидиабетический препараты мегӯянд. Ман акида тарҷума ина камтара, ба фикрам, ки он қадар хуб чӣ наметиҳад. Дасткашӣ истифода аз ҳамин тарзи ҳаёта бояд дигар кардан дар кор. Табобати асосии диабети қанд, вақте ки мо дар ҳамин соҳа кор кардагӣ бо ҳамин беморон, таъиноти асосие, ки барои диабети қанд мекунем, ин машқҳои ҷисмонӣ аст, машқи ҷисмонӣ аст. Зиёдшавии бемории диабет дар тамоми дунё ва як чиза гуфтанӣ ҳастам, ки тибқи пешгӯии Ташкилоти Умумиҷаҳонии тандурустӣ, агар дар соли 2025, чи тибқи пешгӯии Ташкилоти Умумиҷаҳонии тандурустӣ, миқдори беморони диабети қанд ба 500 миллион мерасиданд, аллакай дар соли 2025 миқдори онҳо дар як хел адабиётҳои ҷаҳонӣ 635 миллион адад расидааст. Ин барои аз байн бурдан, чӣ ки медонем, бисёр маҳсулотҳои, маводҳои хӯрокае, ки имрӯз на балки дар Тоҷикистон, дар тамоми дунё истифода мебарад, ҳамин маводҳои хӯрокае ҳастанд, ки бо забони дигар стимулятори аппетита мегӯем. Чӣ қадаре ки мехӯрӣ, ҳам қадар хӯрдан мегирем. Чӣ мешавад? Фарбеҳӣ мешавад. Фарбеҳ як омили пайдоиши диабети қанд мешавад. Масъалаи дигар, чизе ки мо медонем, дар соли 2020 бемории ковид гузарондем. Яке аз сабабҳои пайдоиши диабети қанд ҳамун вирусни инфексия, ки дар шакли вазнӣ гузаронданам сабаби пайдоиши диабети қанд мешавад. Бисёр хӯрдан, фарбеҳӣ, яъне кам ҳаракатӣ, ё ки гузарондани бемориҳои вирусии вазнӣ ё панкреатит мегӯем, ин омилҳо баъд ирсӣ омилҳои асосии пайдоиши диабети қанд аст. Вазифаи асосии кормандони соҳаи тандурустӣ оиди пешгирӣ, яъне пайдоиши оризаҳои диабети қанд, сари вақт ба қайдгирӣ, яъне чӣ ки мо гуфтем, ҳар як 3 моҳ аз муоинаи тиббӣ, аз табобати муассисаҳои тандурустӣ гузаштан ва ӯ тавсияҳое, ки аз тарафи кормандони соҳаи тандурустӣ мешавад, агар риоя кардан, ман фикр мекунам, ки агар ориза набошад, яъне бинед, ки имрӯз дар Ҷумҳурии Тоҷикистон дарозумрӣ ба 76 расидааст. Дарозумриам яке аз омилҳои пайдоиши ҳама намуди бемориҳои ғайрисироятӣ мешавад. Барои ҳамин шумо, чизе ки ман дар аввал қайд кардам, мо дар якҷоягӣ фаъолият мекунем, ки имрӯз соҳаи тандурустии мо бо дастгирии Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон, пеш аз ҳама роҳбари давлат, ки имрӯз тамоми шароитҳоро дар муассисаи соҳаи тандурустӣ адо, яъне чӣ кардагиаст, таъмин кардагиаст, агар мо дар якҷоягӣ барои пешгирии бемориҳои сироятӣ, ғайрисироятӣ якҷо сарҷамъона фаъолият кунем, ман фикр мекунам, ки Ҷумҳурии Тоҷикистон яке аз давлатҳое мешавад дар бисёр самтҳо нисбат, гарчанде ки давлатҳои пешқадамам бошад, мо ба натиҷаҳои хуб ноил мегардем. Ва як мисоли оддиро ба шумо гуфтанӣ ҳастам, ки фақат дар ҳамин соли 2025 бо дастгирии Фонди глобалӣ мо 453 адад ваксинаи вируси папилломаи одам ворид кардем барои профилактика, барои пешгирии бемории саратони гарданаки бачадон. Мо 417 ваксина кардем, қариб ки 96, агар хато накунам, мо ҷумҳур 96%, ки ин дар дигар давлатҳои дунё, дар баъзе ҳамсояҳои мо, ки пештар ворид шудагӣ буд, ҳамин васат то 50% расидагӣ. А имрӯз дар Ҷумҳурии Тоҷикистон мо 98% синни соли 10-14 сола мо фаро гирифтем ваксинаи вирус папиллои одам, ки дар оянда ҳамин саратони гарданаки бачадон дар байни ҳамин ҷавононе, ки қадамҳои аввалина ба зиндагӣ мемонанд, коҳиш додан. Биёен, хоҳари азиз, муроҷиат кунем, вақти мо ба охир расид. Пожалуйста, последний вопрос, уважаемый министр. Можно? Скажите, пожалуйста, существует ли в Таджикистане система бесплатного обеспечения лекарствами? Если да, то сколько видов лекарств в нее входит и кто именно имеет право на получение этих бесплатных лекарств? Спасибо. У них выделяются средства для тех лиц, которые они имеют возможности, они получают льготы, которые они получают, бесплатные медицинские препараты. Касается те больные, которые они должны лечиться в стационарах, у них имеются льготы бесплатно, в частности, инвалиды, в частности, это те больные, которые страдают сахарным диабет первый тип, они обслуживаются бесплатно в стационарах. А также вот подсказали, а также это, психиатрические больные, онкологические больные обслуживаются бесплатно. И те больные, которые страдают гепатитом. Те возможности, которые имеются в Министерстве здравоохранения по поводу обеспечения лекарственных препаратов, обеспечиваются больные, которые они имеют льготы. Бори дигар ташрифи шуморо ба Вазорати тандурустӣ хушомадед мегӯям, хайрамақдам мегӯям. Ба ҳамаи шумо саломатӣ, хонаободӣ, умри дароз таманно дорам. Саломату сарбаланд бошед.